дар маҷлисгоҳи варзишгоҳи марказии пойтахт бо иштироки намояндагони дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб нишасти хабарӣ пеш аз бозӣ доир шуд. Ибтидо мураббии маҳаллӣ Алишер Тухтаев Истиқлолро дар ин нишаст намояндагӣ кард ва капитани даста Алишер Ҷалилов низ дар ин нишаст ширкат карда ба суолҳои намояндагони васоити ахбори умма посух доданд. собиқ сармураббии Истиқлол Никола Лазарович бо сабаби ҷарроҳӣ шуданаш шаҳрномаро бо тими Истиқлол қатъ кард. Алишер Тухтаев иброз дошт ки тайёрии даста ҷиддӣ аст. дар ин баробар бошгоҳи Шарҷа низ ҳарифи саҳл нест. мо кӯшиш мекунем рақобати арзанда нишон диҳем. як бартарии мо дар ин вохӯрӣ он аст ки бозӣ дар майдони мо ва муҳимтараш дар назди мухлисони мо доир мегардад. мо бо ҳамроҳии даста то охирин лаҳза барои ғалаба талош хоҳем кард, зеро мусобиқаи мазкурро бо пирӯзӣ шурӯъ кардан ба даста роҳияи хубе мебахшад. дар баробари Истиқлол ва Шарҷа ҳамзамон дар гурӯҳи Си тимҳои сипоҳони Эрон ва Алваҳдаи Урдун низ қарор доранд. ман шахсан гуфта наметавонам ки кадом тимҳо ба даври плей-офф мебароянд, аммо мо имсол мақсаду ниятҳои бузург дорем. Алишер Ҷалилов низ дар нишасти хабарӣ сухан кард ва қайд намуд ки мо барои оғози Лигаи Чемпионҳои ду хело интизоре кашидем. бори аввал нест ки бо дастаи Шарҷа бозӣ мекунем. қаблан ду вохӯрӣ бо ҳам доир карда як ғалаба ва як бохт ба қайд гирифтем. дастаи хеле пурқувват аст ва дар ҳаяташ як қатор бозикунони ҳирфаӣ дорад. ба суоли он ки дар майдони сунъӣ барои шумо бозӣ кардан осон аст ё майдони табиӣ, Алишер Ҷалилов чунин посух дод: фикр мекунам дар майдони сунъӣ, зеро мо аксари вақт дар чамани сунъӣ бозӣ мекунем. сипас дар нишасти хабарии сармураббии дастаи Шарҷа мутахассиси руминиягӣ Аурелиан Оларойо ва бозигари ин бошгоҳ Кайо Фернандес ширкат карданд. қабл аз ҳама хушҳолам ки дар ин ҷо қарор дорам. мо рақибро эҳтиром мекунем ва Истиқлол дастаи хуб аст. таҷрибаи бозӣ бо ин дастаро дорем, вале бо гузашти вақт дар ҳаяти ҳарду даста тағйиротҳои ҷиддие ба миён омадааст. дар мавсимҳои қаблӣ Истиқлол муқобили дастаҳои Ал-Ҳилол, Ал-Наср, Ал-Дуҳайл ва чанде аз тимҳои қудратманди Осиё баромади хубе нишон дод. мо борҳо дар майдони сунъӣ ҳунарнамоӣ кардем ва фикр намекунам ки чамани варзишгоҳи марказӣ ба рафти ҳунарнамоии шогирдони ман таъсири манфӣ расонад. дар авзанаи трансферии тобистона ба ҳаяти Шарҷа се бозигари ҷадид пайваст ки онҳо ҷавонанд ва дар умум дар дастаи мо футболбозони ҷавон ҷамъ омаданд. мусобиқоти дохилӣ дар Амороти Муттаҳидаи Араб нав шурӯъ шуд ва ман фикр намекунам ки чанд вохӯрии дохилӣ заминаи мусоиде ба ҳунарнамоии даста гузорад. кӯшиш мекунем ки дар бозии аввал ғалаба ба даст оварда соҳиби се имтиёз гардем. дар нишасти хабарӣ чунин қайд кард Аурелиан Оларайо, сармураббии дастаи Шарҷа. дар навбати хеш бозигари дастаи Шарҷа Кайо Фернандес чунин ибрози андеша кард: мо на танҳо дар бозии муқобили Истиқлол пирӯзӣ ба даст оварданӣ ҳастем, балки мехоҳем як бозии зебо нишон диҳем. Лигаи Чемпионҳои дуро бо ғалаба шурӯъ кардан барои вохӯриҳои минбаъдаи даста кӯмаки зиёде хоҳад кард. мо тактикаи хосаи худро дорем ва дар рафти бозӣ шояд он иваз ёбад. то охирин сонияҳо барои пирӯзӣ талош хоҳем кард. ёдовар мешавем ки вохӯри дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб дар доираи бозиҳои даври аввали гурӯҳи Си Лигаи Чемпионҳои ду имрӯз соати 21 ба вақти маҳаллӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мегардад. имрӯз дастаҳои футболи Истиқлоли Тоҷикистон ва Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб аввалин дидори худро дар вохӯриҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дуи Осиё баргузор менамояд. чун анъана қабл аз оғози рақобат ҳарду даста охирин тамринҳои худро анҷом доданд. дар ҳайати дастаи Истиқлол тамоми бозингарон ба тамрини охирин ҷалб шуда охирин тавсияҳоро аз ситоди мураббиён ва омодагиро анҷом доданд ки ҳамакнун барои бозӣ бо Шарҷа омодаанд. дидори дастаҳои Истиқлол ва Шарҷа аз оғози мавсими нави Лигаи Чемпионҳои Осиё дарак медиҳад. иштироки дастаҳои футболи Тоҷикистон дар чунин як мусобиқаи сатҳи баланд мояи ифтихор ва сарфарозӣ низ буда метавонад ва имсол Истиқлол бо ҳамроҳии Равшан шарафи футболи тоҷикро дар чунин як мусобиқаи қоравӣ дифоъ хоҳанд кард. пеш аз бозӣ бо Шарҷа дастаи Истиқлол қариб ки мушкилии кадрӣ надорад. ҳама ҳайати бозингарон бахусус легионерҳои асосӣ барои дидор бар муқобили ин рақиби арзанда омодаанд.
аз рӯи шумора ин 75-мин дидори дастаи истиқлоли тоҷикистон дар мусобиқоти конфедератсияи футболи осиё маҳсуб меёбад. дар ҷоми президенти конфедератсияи футболи осиё, лигаи чемпионҳо ва ҳамакнун дар лигаи чемпионҳои ду ин дастаи шаҳри Душанбе арзанда ҳунарнамоӣ мекунад. Бояд бигӯем ки Истиқлол шуруъ аз соли 2011 инҷониб иштирокчии пайвастаи мусобиқоти конфедератсияи футболи осиё ба хусус ҷоми президенти конфедератсияи футболи осиё, лигаи чемпионҳои осиё ва ҳамакнун лигаи чемпионҳои дуи осиё низ мегардад. бо вуҷуди он ки Шарҷа аз умраи дастаҳои бисёрам қавӣ ва соҳиби таҷрибаи Амурати Муттаҳидаи Араб мебошад, аммо Истиқлол дар ин вохӯрӣ нақша дорад ки се имтиёзи заруриро ба даст биёрад. дар баробари Истиқлол дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ҳайати дастаи Шарҷа низ охирин тамринҳои пеш аз бозии худро анҷом дод. сармураббии тими Шарҷа мутахассиси руминиягӣ Аурелиан Олериу ба Тоҷикистон ҳайати асосии дастаро ҷалб намудааст. Бахусус собиқ бозингари маъруфи дастаи Боруссия Дортмунди Олмон, Барселона ва якчанд тимҳои дигари аврупоӣ Пако Алкасер бозингари асосии хатти ҳуҷуми даста маҳсуб меёбад ва шояд ин футболбози испанӣ мушкилии асосии хатти ҳуҷуми дастаи Истиқлол бигардад. ҳамзамон дар ҳайати дастаи Шарҷа дар баробари бозингарони маҳаллӣ як қатор легионерҳо низ бозӣ мекунад ки умедворем дидори мазкур бо натиҷаи дилхоҳ бахусус ба суди дастаи Истиқлол ба поён мерасад. Аммо ба ақидаи сармураббии даста Шарҷа низ ба Тоҷикистон барои ба даст овардани се имтиёзи зарурӣ омадааст. Истиқлол Шарҷа, варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. оғози бозӣ соати 21. вохӯрии мазкурро тавассути шабакаи телевизионии варзиш ба таври мустақим тамошо карда метавонед.